салом дӯстон ва пеш аз саршавии навор як эълон. Шумо метавонед барои занҳои оилатон либосҳои исломии ба маънии зеборо бо нархи арзон ва сифати беҳад баланд харидорӣ намоед. Доставкаи бепул ба тамоми кунҷи дунё мерасонанд. Марҳамат, дар YouTube каналшон Саломат Муслим Шоп обуна шавед. Ссилкаш дар комментарияи видео. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Дар имрӯза навормон 14 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд ки 13 таи онҳо хонаҳои фурӯшӣ, якташ хонаи аренда мебошад. ҳатман навора то охира тамошо кунед, дастгириро фаромӯш накунед, яъне лайка монед, подписатсия кунед ва дар комментария фикри худро оиди каналмон ва оиди навор нависед. Агар шумо хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона, аз куҷо ва то чанд сомона дар кор. Агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошеду хоҳед реклама кард, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар ватсапаш фақат нависен, занг назанед, фақат нависен, муроҷиат кунед. бисёр баъд гап намезанем дӯстони азиз, рафтем. мегузарем ба якум хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе. як хонага квартира мебошад дар якум ошёна бинои новостройка бо масоҳати 30 метри квадратӣ. ин хона худаш магазинае, лекин ба ҳазур мешава мисли якхонага квартираам истифода бариш бо ремонти миёнае ва кладовка кати балконаш дар квадратураш дохил намешаванд. хона дар сеюм база ҷойгир аст. Сеюм база кадоме ки надора, и баъди повороти аэропорт, тарафи аэропорт нарафтаву тарафи док меравӣ, ҳамҷада сеюм база. ҳозир сеюм база нестае, лекин номуш ҳамхе мондак. нархаш 193 000 сомонӣ савдоам мешава. ҳавлии фурӯшӣ боз дар шаҳри Душанбе 3 этажа ҳавлӣ мебошад, 8 сотик замин, хона коробкаяй ва гирди ҳавлӣ маҳкам мебошад. ба сексияам алишам мешавад. сексия агар дар шаҳри Душанбе бошаду соҳиби ҳамон сексия болои сум бута. ин ҳавлӣ худаш дар бозори Балх ҷойгир аст. ӯ территория барои ҳавлиёб беҳад территория хубай. нархи хона $60,000 мебошад. бо сомониву рублиш дар рӯи экран ҳаст. фақат харидорои конкретни занг зананд ва агар аз номи канали Dom TJ гап занен, савдои хуб мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд як хонага квартира мебошад бо масоҳати 31 метри квадратӣ дар чорум ошёнаи бинои кӯҳна, яъне бинои советӣ ҷойгир мебошад. адресаш 33 микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш 185 000 сомонӣ савдоам мешавад ва бо ҳамаи чизу чораш фурӯхта мешавад. як хонага квартира дар 5 ошёна бинои советӣ бо масоҳати 33 метри квадратӣ дар Гипразем, шаҳри Душанбе. пеши хобгоҳи налогда, открытый лестницае. нархаш 175 000 сомонӣ савдоам мешавад. ва дӯстони азиз, открытый лестницае эҳтиёт шавем пешаи харидан. чӣ ба ки агар мисол кӯдаки майда доштагӣ бошед, кӯдаки майдатон камтар хулиганай, и опасния, чӣ ба ки мумкин дава парай хали ягон чи нито шава. морам рости гап оилаи моям ҳам хали хариданӣ буд открытый лестница, лекин баъд падарам розӣ нашуданд, чӣ ба ки гуфтанд ки камтар опасне барои набераҳо. барои ҳамин эҳтиёт шавем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар ки срочно фурӯхта мешавад. як хонага квартира мебошад бо масоҳати 38 метри квадратӣ дар 6 ошёна бинои новостройка мебошад. худи бино 6 этажае. нархаш 150 000 сомонӣ камтараки дига савдоам мешавад. худи хона бо таъмири миёна таъмин аст. оби гарму хунук ҳамаш ҳастае. мактаби 12 садик дар назди хона, ванна ва ҳоҷатхонааш ҷудо аст. харидори конкретни бошен, занг занен. чӣ ки гуфтем, нархаш 150 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. як хонага квартира мебошад дар бинои советӣ
дар чорум ошӯнаш бо масоҳати 38 метри квадратӣ назди нотариусхонаи обаш доимӣ бо насосам дора. Ремонташам бо гуфти соҳиби хона нав кардагиянд. Нархаш 110 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе бинои навастройка мебошад. Аз 21 ошона иборат аст. Равиши кор айни ҳол рафтестай баъди 5 моҳ бино пурра супорида мешавад. худи хона дар 17 ошонаш ҷойгир аст. як хонага квартира мебошад бо масоҳати 66 метри квадратӣ. барои ҳамин баҳзур метавонед ду хонага кунеша, лекин аҳамияти ин ки кухниш треза доштагӣ бошад. ин чиз муҳим аст. худи хона назди молодёжни театрай. касе ки надонад ҷоша и ҳами цирк то Султони Кабира рафтана ҳамун роҳ дай ҳамин хона ҷош беҳтаринай сари роҳ дай. нархаш 235 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода як хонага квартира мебошад. дар чорум ошона ҷойгир аст бо масоҳати 42 метри квадратӣ. бино навастройка мебошад. ремонтуш ним ремонтай. адреси пурраш 4 микрорайон 7 дом 17 квартира. арзонам мешавад. нархаш 200 000 сомонӣ. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Нав як этажа ҳавлӣ мебошад. 4 сотик замин, 3 дар хона. нархаш 200 000 сомонӣ бо савдоам мешавад бо таъмири миёна. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе як хонага квартира мебошад. дар сеюм ошона бо масоҳати ҳамагӣ 22 метри квадратӣ. домои чороэтажаи кирпичнӣ мебошад. отопление дорад дар ду ҳуҷраш. нархаш 188 000 сомонӣ савдоам мешавад. хона назди фабрикаи ширинда. ӯ территорияам беҳад территорияи хубай. як чанд вақт пеш раҳҳои ҳамун территорияро пурра ремонт карданд. хонаи фурӯшӣ дар Ёвон 5 сотик замин, 2 дар хона дар сафҳози 4 деҳаи ҷавонон ҷойгир аст. калидор ва кухнӣ дора. дар калидор баня карда мешавад. намедонам чӣ хел мешавад, леки мешидай. нархаш 110 000 сомонӣ савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар маркази шаҳри Ҳисор дар бинои навастройка мебошад. срочна фурӯхта мешавад. як хонага квартира дар 12 ошона бо масоҳати 40 метри квадратӣ ҳамагӣ бо 105 000 сомонияи нархаш. алишам мешавад. кам тараки дигар савдоям мешавад. агар ягон мошини Зафира ё Opel Astra-J боша алишам мешавад. ҷош беҳад хубай ва ояндадам боз хубтару хубтар мешавад. айни ҳол шаҳри Ҳисор яке аз шаҳрҳое мешавад ки сол ба сол беҳад обод шудааст. хонаи фурӯшӣ боз дар шаҳри Душанбе дар Хитои бозор як хонага квартира мебошад. дар 11 ошона бинои навастройка бо масоҳати 50 метри квадратӣ. хона бе ремонт мебошад. жилои комплекси ҳамин номаш Platinum Plaza ва ҳама чизаш дар наздишай. мактаб, садик ҳамаш дар наздикишай. нархаш 185 000 сомонӣ савдоям мешавад. ва охирда якта бонус се этажа дача 4 дар хона бо масоҳати 300 метри квадратӣ дар Варзоб. хонаи люкс мебоша. бассейн, тапчан, кухнӣ, душ, туалет, сауна, бильярд ва ғайра мебошад. аренда метиҳанд 500 сомон якрӯзаш. ай 3 рӯз зиёд гирен агар скидка метиҳандтон дӯстони азиз. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ ихай аренда бигем мешавад. агар кадоменда
маъқул бошам хеле аренда, мо метавонем масалан дар наворҳои оянда якта дута арендаям монем. раҳмати калом дӯстони азиз ки навормона то охира тамошо карден. ҳатман лайка монен, подписатсия кунен ва дар комментария фикри худро нависен. Ягон пешниҳодам дошта ки бошен, ҳатман нависен. дӯстони азиз, мо миннат дорем аз дастгирии шумо. раҳмати калом дӯстони азиз, барори кор шумо.